Здоровайтесь. Пока нет никого. Мелькушам позвать? Вы уже в эфире, девочки. Якумин эфир барои шумо дӯстони азиз. Салом ва алейкум салом. Барвақттар ба эфир баромадем. Так. Поздоровайтесь, девочки. Всем привет, всем привет. Лайк монед, хоҳарони азиз, ҳатман лайк монед. Девочки, вам привет из Самары передают. Взаимно передавайте. Барои шумо низ саломи оташин ба шаҳри Самара. Шаҳром Бобоев, салом апаҷони азизам. Ва алейкум салом. Додар ҳастед, хоҳар ҳастед. Рустами Бакриддин, ва алейкум салом, додари гиромӣ. Якум лайк аз Казан. Ҳазор раҳмат. Русалка, салом апаҷон, ман як подписчики нави шумо. Хуш омадед ба канали мо. Так. иншалло хуб ҳастен апаҷони ман зан ҳастам. шукри худо хуб ҳастем. кӯдако созанд, ана дуташон шиштан ҳаминҷа. дигаро бозӣ доранд. агар ҳамашонро меовардам намемондан эфир кардан. апаҷон созен хуб, иншалло кӯдакотон созанд. ясмина раҳмат, ясмина ҷон. фотима аҳмадзода, салом апа созен. ва алейкум салом. Салом, шумо чӣ хел қабул кардагии кӯдако? Настюш, здесь вот спрашивает Настя Маша. Вот когда вы впервые увидели маму, вот маму Рудобу, какие впечатления были у вас, спрашиваю? Я была рада, что я в эту хорошую семью попала. Маша, ты? Ну, Маша первое время не очень-то она воспринимала, правильно, Маша? Неплохо привыкала, очень тяжело ей было. Ну, постепенно Мне с уже... самого начала понравилось. Настя с самого начала, да. Настя якумирус, алакай уже вақте ки ман пурсидам, пагоҳ бояд ё пагоҳи дигар туро барем ба обратно ба приют, Настя хоҳиш накард, гуфт не, ман ҳаминҷа мешинам. Так. Салом апасо, салом, шумо чӣ хел қабул кардагид кӯдако? Нигора Ҳамроева, анамин дар бораи анами саволи шумо ҷавоб ҳаст дар влогҳои мо, бинед, ҳамашро мегиред, ҳама ҷавобҳоятонро мегиред. апа дугуникот майдакишонда ҷанг мекарданд, майдакишондаам калон шудам, баъдам ҷанг мекунанд. ман шуморо дида бисёр ҳавас мекунам. оли барои тарбияи ҳамуқа фарзанд беҳтарин. раҳмат, раҳмат хоҳари азиз. сабр. так шаҳроман зан ҳастам апаҷон, як қаттон ҳафсобат мешавам ку имокати аз шаҳри Панҷакент. фаҳмо шаҳром Бобоев. ба хотирам омада валакаламс. фаҳмо.
салом апа, маҳфуза, ана маҳфуза аз шаҳри Исфара, маҳфузаам баромадан. Умница, красавица, Настенька, беҳтарин модар шумо, апаҷон, раҳмат, раҳмат. Апаҷон, кӯдакон нағза нағз, раҳмат, ёк кард. Так. Қиин, так, админка қиин нест, 8 фарзанд. Хайр душворӣ ҳам дорад, ҷиҳатҳои хуб ҳам дорад. Хайр ягон кори осон нест дар дунё. Да, Настя? Тяжело же, да? И бывает всякое в жизни. И сложности. Канали Рустам Бетарбиевӣ аст, дӯстон. Илтимос, ҳамин хел суханони бемазмун нанависед. Ин эфир фақат барои дар бораи анамин канали мо оилаи мо. Дугоникои манам 7 моҳа, 9. Так, канали Рустам Бетарбиевӣ аст, дӯстон. Салом. Ва алайкум салом, Рустам Теҷи. Зови Машуньих, зови. Их хотят посмотреть. Леню, Лизу. Всех зови, пусть играют. Қаҳрамон модар в чайхона Теҷи. Ҳазор раҳмат. Хайр, он қадар ҳам қаҳрамонӣ нести. Ну, хайр. Раҳмат. Ана Малика ҳам омад. Привет. Садись туда, садись рядом. Где подписчики? Ну где подписчики? Подписчики здесь смотрят на тебя. Ана Лиза, Леня ҳам омад. Я посмотрю. Ну, иди ко мне сюда, иди смотри. Чаро худатон нишон намедиҳед? Дӯстони азиз, барои худамро нишон додан, рости гап, на ҳар кас метавонад дар камера худашро нишон дода гап задан. Ба ҳамин хотир кам кам худамро нишон медиҳам. Албатта дар нақшаҳо ҳаст ки худамро нишон диҳам, қатъи шумоён ҳамсӯҳбат шавам. Кӯдако тоҷикиро медонанд, албатта медонанд. Настя, скажи на таджикском салом, там что-то скажи. Салом, дӯстони азиз. Салом, достони азиз. Хушомадед ба канали мо. Медонанд, албатта мо дар нақша дорем ки ба ватан равем, ҳамин тобистон меравем ва фикр мекунам ки тез меомӯзам тоҷикиро. Барои он ки инҳо дар муҳити тоҷикӣ калон шуда истоданд, ба воя расида истоданд ва барои инҳо тоҷикиро омӯхтан, бо забони тоҷикӣ гап задан душвор нест. Медонанд тоҷикиро пурра неву, лекин медонанд. Маликаро мучӣ кунед. Албатта. Раҳмат. Так. Я стихотворение по-таджикскому учила, я только там на 4 стишия выучила. Ну, на 8 марта расскажешь подписчикам нашим дорогим. Апаҷон, чӣ сабаб шуд ки шумо ин ширинакаро ба фарзандӣ қабул кардед? Сабаб он буд ки вақте ки анамин сабаб Лиза шуд, Лизаро ман дар больница дидам ва ба хотири анамин Лиза хостам ки фақат Лизаро гирам, лекин фаҳмидам ки инҳо боз 4 хоҳару додар буданд. Баъд ҳамашонро гирифтам. Салом Рудобахон, шумо беҳтарин модар ҳастед. Раҳмат. Шоҳин, раҳмат. баъд анамин ҳамашонро ҳар чорашонро гирифтам. қатъи ман 3 моҳ зиндагӣ карданд ва дидам ки аз уҳдааш мебароям, ҳамин хел монданд.
модарашон аз баҳри инҳо гузар карданд. Пурсида истодаед ки модарашон аз тарбияшон даст кашиданд, ба ҳамин хотир ман ба тарбияи худам гирифтам. Салом аз Тоҷикистон. Ва алайкум салом. А я думала, что Человек-паук. тамошобино бисёрану лайк кам, дӯстони азиз, лайк монед. раҳмат ба шумо ки ширинакҳоро хушрӯй нигоҳ мекунед. Папаҷон. Подписывайтесь на наш канал. Всем пока! Еще ссылочка в описании. Всем пока! бисту ҳашто лайк, 28 кас тамошо дорад. апаҷон админка хубан фарзанду хубан. апаҷон раҳмат барои ҷавоб. саломат бошед. ман барои ҷавоб додан ба ҳамаи саволҳоятон тайёр ҳастам. исмаил саидов иншаллоҳ ҷаннат насибатон мегардад. раҳмат. салом апаҷон, хуб ҳастед? амрулло зокиров. ва алайкум салом. раҳмат дӯстони азиз барои лайкҳоятон. аз ҳаматон миннатдор ҳастам. сабр зиёӣ. ассалом хоҳарҷон, беҳтарин канал, беҳтарин видеоҳо доред. ва алайкум салом. ҳазор раҳмат. ассалому алайкум. Сейчас, дочь, сейчас. сиселайс чайхона таҷи. ҳазор раҳмат. Маша, иди дай ей мандарин. Или ты Настя, иди достань мандарин. ана ҳамин хел бо кӯдако эфир мекунӣ, ҳамин хел мешавад. Да, Лиз, привет передай всем. Лёнька тоже. Всем привет. агар касе аз Лёня пурсидани бошад, ана ҳамин хел ҳолу ҳамдар бо дору. Да. Это моя. ин кӯдако чанд буданд ки шумо гирифтем? Лёня 3 сола буд. Настя 6 сола буд. Маша 5 сола. Лиза бошад 4 сола буд. Инҳо 1 соли фарқ доранд байни якдигар. мо шуморо аз рекламаи Саида, бале ман аз Саида хоҳиш карда будам ки реклама кунам. якумин маротиба Саида молодая мама реклама карда будам канали маро. беҳад миннатдор ҳастам аз Саида, аз ана ҳамин блогерзанҳое ки маро дастгирӣ мекунанд. ҳазор раҳмат. Фотима Дултаева, шумо беҳтарин мудири рӯи олам навистанӣ будам ба фикрам. раҳмат хоҳари азиз. хоҳарони беҳтаринам як канали маро назар афканен. Рустами Бакриддин навистана. ман шуморо бе реклама тамошо мекардам. Чайхона таҷи. ҳазор раҳмат. кӯдако тоҷикиро медонанд. Фатимаи три брата медонанд, пурра намедонану, лекин мефаҳманд, гап мезананд бо тоҷикӣ. вақте ки ягон меҳмон аз Тоҷикистон ё ки ҳамин тоҷико мебиёянд ба хонамон, онҳо гап мезананд, забон меёбанд. вақте ки дар оилаи ҳамин тоҷико бо дар муҳити тоҷикӣ зиндагӣ мекунанд, як бори дигар такрор мекунанд, албатта медонанд. ба худо шумо беҳтарин занин, боз намозхон шавен. хайр, мешавад, ҳамаш мешавад. ҳамин хел дӯстони азиз, бо кӯдако ҳама чизро мехоҳанд, бо кӯдако намешавад эфир кардан. агар бо Ҳасан Ҳусейн мебуданд, умуман духтаро канали моро надрояд. Фотима и три брата
ман подписаться кардагӣ ба канали шумо ба фикрам Фатима Итрибрата. У вақту наомада будам, метарсидам комент нависам. Барои чӣ метарсед? Вақте ки шумо комент менависед, ман беҳад хурсанд мешавам. ман ба ҳамаи комментариҳо кӯшиш мекунам ҷавоб диҳам. нависед комментария. Вақте ки комментария менависед, ман беҳад хурсанд мешавам ва фикр мекунам ки канали мо, контенти мо ба шумо писанд аст. ба ҳамин хотир нависед, хоҳарони азиз, комментария. ба ҳаматон ҷавоб медиҳам. салом гӯмаша. салом дӯстон. Лиза скажи салом дӯстон. Салом дӯстон. Лиза ҳам медонад кам кам тоҷикиро. хайр, ҳамин буд дӯстони азиз, якумин эфири мо. кам кам омӯхта истодам ютубро. боз эфир мекунем, насиб бошад. Агар лайкҳо бисёр шавад, комментариҳо бисёр шавад, агар мусулмонӣ қабул кунанд, савоби бале, мусулмониро қабул мекунанд дӯстони азиз. ман мусулмониро ҳақ надорам ки инҳоро маҷбурӣ қабул кунонам. бояд инҳо худашон аз худашон дониста фаҳмида чӣ кор карда истодан баъд қабул кунанд. ман ҳақ надорам ки маҷбурӣ инҳоро мусулмониро қабул кунонам. аномҳои мусулмонӣ доранд. так номҳои тоҷикӣ доранд. Настя, скажи, какое у тебя имя таджикское? Наргиз. Наша? Марина. Мира. Лиза? Латифа. Лёня Лоиқ. ман подписчики нави шумо. ман зан ҳастам. шумо чанд сола ҳастед? ман 41 сола. Меня как зовут? Тебя Малика зовут? Ты не знаешь? Меня Маша тоже Максут. зовут. Хайр, Маша, зери Ой. таъсири доруҳо. Меня Маша тоже ҳамлони ҳама зовут. мехайр. Ой. дору менӯшад, ҳамин хел бедодзанӣ, ҳамин хел кинову концерт, агар бедору умуман наметавонад. хайр, ҳозираш ба ҳамин хел дӯстони азиз, дору кати мегардам. апа номеротон те гап занем. мумкин аст, албатта медиҳам. касе номерамро пурсад, дар комментария ман медиҳам номерамро. саволо бошад, нависед. салом опаҷон, шумо назрен. Алиҷон Алиев. ва алайкум салом. худоро шукр. наз аҳмад 2008 калонист чанд сола? фарзанди калониам Рустам 21 сола, дуюмаш Настенька хон 12 сола, Маша 11 сола, Лиза 9 сола, Лёня 8 сола, Ҳасан Ҳусейн 6 сола, Малика 3,5 сола. насиб бошад моҳи апрел 4 сола мешавад. байни фарзандонам фарқияти калон дорам. Рустам аз Малика 17 сол калон, аз Ҳасан Ҳусейн бошад 14 сол. фарқияташон калон. сафо хола фапаҷон, аллоҳ аз шумо розӣ бошад. одамо кӯдаки касалии худшона нигоҳ карда. раҳмат барои суханҳои беҳтарин, барои дастгириятон ташаккури зиёд. нигина Раҳманова. салом опаҷон. ва алайкум салом. چلو هشت لایک شد دوستانی عزیز. Пиндалин. Забери ее туда, пусть там. А то сейчас опять крики начнутся. Салом, Созет Хубет. Валейкум салом. Любительница готовить. Канале Бузяк Хохари Азизамон. Очень умная и грамотная. Мы вами гордимся. Спасибо большое, Фатима Дултаева. Мурам хабар гиред бародаро. Рӯзи хуш дуогӯ бошед апаҷон. Ман фарзанд надорам.
илоҳим ҳамаи бефарзандон соҳиби фарзанд гарданд, модар шаванд. Ҳамаи онҳое ки бефарзанд ҳастанд модар шаванд. модарони хушбахттарин, беҳтарин рӯи дунё гарданд. ба ҳама ҳамин рӯзҳоро худованд насиб гардонад. мо ҳама вақт интизори видеоҳои шуморо. Раҳмат, любительница готовить. ҳамин аҳамият додам, ки ҳамин кас бисёр менависанд ба ман ба комментарияҳо. ҳазор раҳмат. беҳтарин занед, осон не тарбияи 8 фарзанд апаҷон. ҳамин хайр. душвориҳо ҳам ҳаст, рӯзҳои нағзам ҳаст, ҳамаш ҳаст. салом апаҷони азизам. дар бораи гречка пурсидед. Стул мне принеси, пожалуйста. дар бораи гречка пурсидед хоҳарони азиз, ки чӣ хел таъсир кардааст. бале таъсир карда истодааст. беҳад ба худам уже одат кардам. Саҳари аввал бояд гречка хӯрам бо кефир, баъд 2 соат 3 соат пас субҳона мекунам. Беҳтарин занед. Настюш, дай мне АБВГ-ку. дар ҳамин ҷо мехостам хоҳарони азиз дар бораи ҳамин витамини АБВГ ки бисёр пурсидед, ҳозир нишон медиҳам. ана ҳамин аст. ана ҳамин аст хоҳарони азиз. ман ҳам логотона тамошо мекунам. Сафо Холов. Коммент лайкҳоро пахш кунед, дӯстони азиз, хоҳарони азиз. ҳаматон медонед бисёриҳо асосан 60-70% тамошобинои мо блогерҳо ҳастанд. Медонед ки лайк барои блогерҳо чӣ хел чизи зарурӣ гӯем, ҳам хато намекунем. Лайк монед, хоҳарони азиз. Маша, немножко подвинься, Настя тоже сядет, потому что для Насти тоже тут вопрос. Поправь прическу. Беҳтарин занят. Так. Михаил, зиндагии ободро хоҳонем. ҳазор раҳмат. Маҳфуза Раҳимова, ҳазор раҳмат. ту худо чанд солаи? ман нафаҳмидам киро пурсидед. Машаро нишонти 4 бор савол додам, ҷавоб нест. Ана Маша, Манижа. Ана Маша. Шиштас. Маша, скажи привет. Тебя не видит. Машаро намебинед. Ана Маша ҳаминҷо. як бори дигар саволотонро нависед, ман надидам мумкин. Так, Машаро нишонти 4 бор савол додам, ҷавоб нест. Ана Машаро нишон додам. дили бузург доред. хайр. Михаил. апаҷон чанд солаен? Ман 41 сола. Моҳи анами моҳи декабр 29 декабр 41 сола шудам. хайр, дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо эфираморо ба охир расонем. Насиб бошад боз рӯзи шанбе, якшанбе эфир мебароем.
Маша намин куртаи кабуд пӯшидагӣ Маша. тоба чӣ хел дили очӯшон шуд. Ҳамин хел аст дӯстони азиз, ҳамин хел. ҳар вақте ки одам зан, хусусан зан ҳаёти худро ба дигар чизҳо вобаста мекунад, ҳамин хел аз баҳри кӯдак мебарояд. ҳаёти ношоиста мебарад занҳо. хайр ин барои ягон кас махфӣ нест. Дар Россия бисёр ҳастанд ин хело. ҳозир дар Тоҷикистон ҳам бисёр шудагӣ. кӯдакони худро мепартоянд. хайр ҳама одам ҳар хел аст. барои онҳо ҳам худо ҳаст, барои мо ҳам. ба ҳамин хотир ман ҳақ надорам ки ягон касро ғайбат кунам, ҳатто модарашонро. раҳмат ба модарашон ки чунин ҳамин фарзандонро таваллуд кардааст, ба дунё овардааст, монанди Настенька, Маша, Лиза, Лёня. Настенька умуман ҳамин, бовар кунед, духтари ҳамин радной аз ин зиёд намешавад. ҳамин хел. апа камен менависам ҷавоб тен. илтимос номероти худо аз шумо розӣ бошад. нависед, ҳатман медиҳам номерамро. Настя бисёр духтари ботамкин. Бале, бисёр духтари ботамкин. Бале. модари ино рӯси тоза ё ки рӯси тоза, рус. модарашон аз тарафҳои ҳамин Подмосква омадагӣ. барои эфир 100 лайк барои эфир. ҳамин хел тез ҳатман мебароем. апа баландтар гап занед. хай майлаш, баландтар гап мезанам. малика бозӣ дорад. асан ба тарбиятон апаи рӯду беҳтарин сухан гуфтед. хайр ҳамин хел хоҳарони азиз. баъд боз саволҳо буд ки ба Тоҷикистон кай меравед, кӯдаконро мебаред. албатта меравам ва кӯдаконро ҳам ҳатман мебарам. ман мехоҳам ки ҳамин як бор Тоҷикистон раванд кӯдакон, меваҳои ҳамин Тоҷикистонро ҳам аз ҳамон дарахт худашон меваҳоро канда хӯранд. баъд хулоса ҳамин Тоҷикистон дигар хела. мехоҳам ки бинанд дар Тоҷикистон тарбияи фарзандон чӣ хел аст, чӣ хел кӯдакон ба воя мерасанд, баъд ба қадри ҳамаи чиз мерасанд. фикр мекунам ки хай ҳоло ҳам бад нестанд. шукри худо 6 сол боз инҷониб ҳамроҳи ман зиндагӣ мекунанд. ҳамаш нағз. лайкро пахш кунед хоҳарони азиз. шукронаи худованд соз мешавад. раҳмат опаҷон, сабр. Может, всех их лекарства накормить, давай лекарства. абдулло ассалому алайкум. опаҷон, ман дер кардам. чӣ не вақташ ба омадед? ключ наметӣ? не, ман рости гап наметавонам ключ додан, ключ гирифтан. ман ҳамин хел баромадам. эфир тамом. ман наметавонам, намедонам. ҳам бисёр қоидаҳои қонунҳои ютубро намедонам даже. абдулло, фарзандотон бо забони тоҷикӣ гап мезананд? мефаҳманд тоҷикиро? агар зарур ояд гап мезананд албатта. ох, модари бераҳм, дили сахт гандок шуда. хайр ҳамин хел аст. болои номон. А сама не кушает. А сама? А тебе? А тебе? Все, я выпила. хайр
хайр, хоҳарони азиз, дигар саволҳо нест ба фикрам. Малика куҷост? Ана Малика. Малика, Покажи себе. иди вот сюда встань, покажи, тебя спрашивают. На тебя смотрят. Малика бози Тебя кардеш попросили. тутаст. Она пока все не кончится, она не перестанет. Да. Салом апа, ман дер кардам. Ва алейкум салом Дилбарзиёева. Иброҳим Ҳукуматов, ман нав дар омадам. Писаронро нишон диҳед. Абдулло. Писарони яхта миллиони ҳаминҷо Ҳасан Ҳусейн нестанд. Тренировка рафтагӣ. Салом узбек кардам. Аз шумо як-ду маслиҳат пурсидам. Пурсиданӣ будам, агар имконият бошад рақами телефонатонро мемонед. Ҳатман нависед дар комментария. Критик YouTube. Ҳатман дар комментария нависед. Ман мемонам рақамҳои телефониамро. Апа имсол тӯй доред Рустамро. Насиб, мо ният дорем ки тӯй кунем. Хайр намедонам. Рустам биёяд маълум мешавад. Хайр ҳоло ёш аст, 21 сола аст Рустам. Мо мехоҳем ки тӯй кунем, лекин худаш ҳоло намехоҳад. Мегӯяд ки кор мекунад, ҳоло карьера мекунад. Чӣ хеле ки ҳозир модне аст ҳамин гап. Аллоҳ ҷазои хайратон диҳад. Омин. Ҳазор раҳмат. Мошоаллоҳ нест. Ҳамашон фарзандонатон Иброҳим Ҳукумат. Бале, ҳамашон фарзандони ман ҳастанд. Фарзандони зебо. Раҳмат. Лайкро пахш кунед дӯстон. ҳамин хел хоҳарони азиз, имрӯз эфирамонро ба охир мерасонем. Боз насиб бошад, агар писандатон омада бошад ана ҳамин хел эфир нависед, боз эфир мебароем. Хайр, сиҳату саломат бошед, сарбаланд бошед, хонаобод бошед. Худо нигаҳбонатон.